дуруд бинандаи азиз ва арҷманд. дар ин навори кӯтоҳ ман мехоҳам дар бораи канали Абдуллои Раҳнамо барои шумо маълумоти мухтасар диҳам. канал 16 майи соли 2021 таъсис дода шудааст. ва чӣ тавре ки аз шарҳи канал бармеояд, канал канали расмии Абдуллои Раҳнамост ва 58 подписчик дорад. дар YouTube канал кушодани Абдуллои Раҳнамо ва фаъолият кардани онро метавон ҳамчун фаъолияти блогерӣ ба қалам дод. оё мешавад ки мо Абдуллои Раҳнаморо блогер гӯем ё ӯ худро ҳамчун блогер меҳисобад ё не? инро албатта худи Абдуллои Раҳнамо метавонад посух гӯяд. нигоҳ кунем мебинем ки муборизаи мо, иродаи мо, мавқеи мо дар забон ҳамеша ифода ёфтааст ва забон он парчаме будааст ки ҳаргиз хам нашудааст, ҳаргиз поён нашудааст. мардуми мо ҳатто замоне ки динро қабул карданд, забонро иваз накарданд. ва аҷибаш ин аст ки анамин ниятҳои намози тоҷикӣ дар тамоми минтақаи Осиёи марказӣ ва Уйғуристони Чин роиҷ шуда буд ва тоторҳо, қирғизҳо, туркманҳо, узбекҳо, уйғурҳо то ҳозир муқаддимаи оғози намозашонро ба тоҷикӣ мегӯянд ва онҳо фикр мекарданд ҳамин арабӣ аст, ҳамин мусулмонӣ аст. вагарна тарҷумаҳои ду асри аввал инам хел буд ки дар баробари ҳамаи истилоҳоти қуръонӣ истилоҳоти тоҷикӣ буд ва анамин қудрати ӯ забонро нишон медиҳад. видеороликҳо дар асоси баромадҳо ва маърузаҳои Абдуллои Раҳнамо дар конференсияҳои ватании байналмилалӣ таҳия гардидаанд. ин 1000 соли бедавлатӣ ки мо талқин мекунем аз назари ҷойгоҳи худи мо дар минтақа чӣ таъсир дорад? аз назари ҷойгоҳи байналмилалии мо чӣ таъсир дорад? масалан бояд ҳамин бародарои ҳамсоя ба мо як раҳматнома диҳанд ки шумо аз ҳамин 1000 сол даст кашидеву мо ҳамиро ба номи худ кардем. дар канал аз баромадҳо ва маърузаҳои Абдуллои Раҳнамо аз соли 2021 то имрӯз ҳамагӣ 31 навор ҷой дода шудааст. ташаббуси хуб нишон доданд ки ҳар як хонадон ба ина тақдим карданд. барои чӣ? барои ин ки ҳамин китоб шиносномаи миллат. канали Раҳнамотиҷей дар YouTube ки ба номи донишманди маъруфи тоҷик, сиёсатшинос ва шоиру муҳаққиқ Абдуллои Раҳнамо тааллуқ дорад, ман силкаи онро дар канали худ мегузорам ва нафароне ки мехоҳанд аз ин канал дидан кунанд ва маърузаҳои Абдуллои Раҳнаморо тамошо кунанд, метавонанд тариқи ин силка даромада бинанд. падруд то наворҳои оянда.